ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ҳама каса хубен? Тинҷе насриёнатон хубай? Ирӯз 26 марти соли 2024 ай. Хонаҳои арзон, заминои арзон, квартираҳои арзон баҳри шумо навор кардем. Видеои имрӯзада аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бохтар, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Восе, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Хулас як хона дар шаҳри Кӯлоб 70,000 сомоняй. видеои ҳамрӯзада навора бо диққат тамошо кунед, эълона гӯш кунед. Кадом хонаи маъқулаи занг бизанед бираем бахарем бачаҳо. Дар канали ма подписатсия кунед, подписатсия ҳози лайк биза, зангулаша васеъ карда монед. Вақте ки навор кардем хабардор мешавем бачаҳо. Дар таги комментария нависен аз куҷо шумо дар хона маъқуле. Мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария навор бикунем, шумо тамошош кунед. эълона сар мекунем, качес фара баланд карда монед. маълумотро бо диққат нагзоронда гӯш кунед. хонаҳои арзон барои шумо монем. эълона сар мекунем. мегзарем ба якум мағозаи фурӯшӣ. мағозаи фурӯшии запчасти Opel ва Mercedes-ҳо ки дар шаҳри Душанбе дар автосентр назди таксиҳои Кӯлоб восил аст. магазин 8/5 алиш намешавад, нархш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. срочно сум дар корай гирдавана одам гарени бисёре бачаҳо дидесен хутон. нарх фақат бо маслиҳат арзон аст, фақат қимат ҳам нестаем. бо тамоми запчастҳо ҳам фурӯхта мешавад ки хеле вариант ҳам дорам. бардор азиз, аз номи канали Саудо ТВ занг бизанед, бираем бихарем. агар ки шумо намехарен, ҳастаи бародаротон онҳоро роӣ кунем, шояд онҳо бихара бачаҳо. фақат навора плейлиста мекунед, каналда подписатсия мекунед, ждат мекунед ки Саудо ТВ кай хонаҳо, мошино, замино, магазинои арзона видео мекунад шуморо. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе Корвон 7 ахтарда 5 сотих замин, 7 дар хона, 3 баня бо ҳоҷатхонаш, 800,000 сомонӣ, $80,000 бо суми неки доллар. рақамҳои телефон 3333 ёки 6594 ватсап шуда муроҷиат кунед. дохили хона ҳоҷатхона, назди хона стоматология, кардиолог, супермаркет, нонвойхона ва бозорча, ду масҷид дар назди хона, заправка, як гимназия. хона аз бозори Корвон 700 метр дур аст. маршруткаҳои 1, 5, 41, 42, 52, 56, 88 ва баъзе автобусҳо мегзаранд. дӯстон, занг мезанед, маслиҳат мекунед, мегиред, маъқул боша. фақат беҳуда занг назанед. 800,000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. касоне ки мехаранд, марамат намехарадагиҳо рӯй кунед хеш таборотонда ки онҳо ҳам соҳиби ҳамин хонаҳо бишаванд. канала фақат подписатсия кунед, подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки хона дидесен чӣ хел ҳолат дорад. ин ҳамин хонаи фурӯшӣ шаҳри Кӯлоб, барак, ин тарафш баракш бардоштагианд, семенблок қатъи бардоштагӣ, аки хонара не, анҷомхона, ошхона иноша. 12 сотих замин масоҳат дорад. дарахтони меваниҳандаам дорад. масоҳати ҳавлиш калони хушрӯ, 4 дар хона, як падвал, дароза задагӣ, краскаталаб. ҳолати хона дидесен. ин ҳамин хел бардоштагианд. арзон ҳам мешавад. бо нарх 160,000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. рақамҳоша мондем дар рӯи экрани шумо. телефон дастӣ +1 937 19 42 406. занг мезанед аз номи канали Саудо ТВ. бачако, наворо маъқул боша, ҳатман ва ҳатман дар комментария Саудо ТВ ва пеш лайкотона бизанед. ҳамин шумораи лайк зиёд шава, худо хоҳад ҳамин хонаҳо савдо мешаванд. сабаби савдошавӣ аввалш худованд, баъд шумо мешаванд иншоалло. бачако, мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонае ки гуфтем бениҳоят арзон дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зиракӣ, деҳаи Нуристон, 3 комната, 8 сотих замин масоҳат, 70,000 сомонӣ. оли гӯш кунед, дар чӣ мегум бо об свет дорад. масъалаи светаш доимӣ, ягон секунд намемра меган аз тарафи беморхонаи дамҷа ҳастай без камбуд. масъалаи свет хай обака ҳастай, баъзе вақт хеле мемра куб. рақамони 185 ёки 918 занг занед, маслиҳат кунед. гирдиш сетка. боз як замини дигар дар шаҳри Кӯлобам дорам бачаҳо.
نشاطی و زمین هم همین رقم را زنگ میزنین، مسئله میکنین. بیهوده زنگ نزنین. خونه 70,000 سومونی ای. فقط کنکرید نفرایی که میخرین همه آدمو زنگ زنین. روزی هر روزه 10-15 نفر میگم میبینم میرم خیلی نکنین. نمره برای رکلام مراجعه کنین. زمین، خونه، ماشین، تکنیک، اپارات، کامپیوتر، ولاسویت، گرانیتسو، آویاکاسو چیزی باشه ما رکلام میکنیم، حرکت میه کردن بود کنیم. لایکاتون رو بزنین، بردارو خویش های همتون دستگیری کنین. 500 تک همین خونه نمیخریم، 500 تک شیر بچه. نواری بعد نه خدا پگا ماشینا میشود، یه روز ماشین یه روز خونه برای شما. حدش فقط نوارا با دقت تماشا کنید. میگذاریم به پنجم خونه فروشی. خونه فروشی است که خونه زور بیتونو دلشی بو برای بعضی خونه ها ریختگیان. نوحیه عبدالرحمن جامی دهه 92. کسانی که همون طرف رو باشین میخوانید. در کمنتا 7 سوتیق زمین مساحت دارد. سروشنا فروخته می شود. فقط کنکرید خریدارو زنگ میزنید مثلا این. در کمنتا 7 سوتیق زمین مساحت. رقم پلیس 926. اخیرش 20 واتساپ شونه مراجعه کنید. گیردش محکم، آب هسته، بناسوس، سویت هسته، مکتب، مگزین، مسجد همش در نزدیکی خونه های. بچه که مراجعه کنین مفهوم باشه بگیرین. کسی که میخره از نامی کانال سودا تیوی با ارزانتون میکنم. فقط که بیهوده نشوتی هر یک خونه زنگ نزنید. میگذاریم به ششم خونه فروشی. خونه فروشی است که خونه زور شهر دشنبه در کروان گلبوته قرار دارد. سه کمنتا 3 سوتیق زمین مساحت، پوخنی، حمام، درونی خونه دارد. نرخش 380,000 سومانی با معامله هم دارد. دیدین خونه چه خیلی کلیداری کلان پسون زور معامله داره. خلاص واتساپ شون یا تلفن دستی ده زنگ بزنین مسئله بگیرین شب. در زورزگی خب ریمونتی خونه فسون ادبوی دلش میتونین ابویش نه مقصد بگیرین ابوی کنی خونه را. ریمونتی خونه زور کراسکای فسون زرگی کلیداری کلان زوری بد خلاص. میگذاریم به هفتم خونه فروشی. خونه فروشی است که در ناحیه دنغره دهه رخشان زمین ده قرار دارد. پریروده زورده پرسته 110,000 سومونی نرخ. در کمنتا 12 سوتیق زمین مساحت دارد. خونه فروشی در ناحیه دنغره جماعت دهوتی کورز دهه رخشان زمین بوش بلوق 2 حجره، کلادوفکا، حاجتخانه و حمام دارد. آب در حولی. زمینش 12 سوتیق درختان میوه دهنده دارد. برق هست. شرایط زندگی کردن خلاص زور دارد. در نزدیکی مسجد نو جایگیر شدگی با نرخ 110,000 سومونی همین خانه دسین فروخته میشود. چکو مراجعه کنین. کسانی که در طرفوی دنغره خویشی خونه کردن دارین میتونین زنگ بزنین بگیرین با دلشی مساحت خونه کلونای این طرف ده با ریمونتوی خونتون میکنین. میگذاریم به هشتم خونه فروشی. لایک چندمه زدین بچه حتما نویسین در کامنتاریا. خونه فروشی در شهر حصار شهرکی شراره امی خونه گیردش محکم کرده که بس همین بلاک 160,000 سومونی با سودای خوبم دارد. 4 کمنتا 6 سوتیق زمین مساحت دارد. معامله هم دارد. خلاص خونه فروشی در شهر حصار شهرک شراره محله اتوبوس یعنی دهه اتوبوس نزد مکتب همون طرف. خلاص این دهه اتوبوس هم به حد کلان بوده. فقط ای اتوبوس روی میکنن خونه ها. همین نو نباشه بچه حتما نویسین که فهمین بو. همین اتوبوس خودش خیلی مردم نو کچیده آمدن یا که چخی باشه یک فکرات ها نویسین برادر عزیز. نشاطی خونه رقمای 3 زنگ بزنین مثلا که میگیرین چند. میگذاریم به نهم خونه فروشی. خونه فروشی است که در شهر کلوب
клуби бӯстонӣ тарафҳои сомонӣ да маълумоти пурраша рости бачаҳо нагирифтем. ҳамин ки меган шаҳри клуб сомонӣ тараф киҷо боша худо медонаву ҳамон нафарое ки медонад 155,000 сомониш меган бо савдои хубам дорам. ҳамин хонаи десен фурӯхта мешавад. 4-5 хона сохтагӣ 11 сотиқ замин телевизор десен чихелай кадом ҳолатай хона рақамони 185 65 16 51 рақамои телефони ҳамин хона муроҷиат кунед бачаҳо занг бизанед масаж кунед. бозир азиз як гапи хуб рӯси навор кардесен як 4-5 рӯзае ки дастгирӣ адушӣ наштестай беҳадди бад дастгирӣ камай. ҳамин касе ки голоса мешунад хоҳишай ҳаматон ҳамин лайкҳои поёна бизанед дастгирӣ кунед фақат поддержка меган ку. даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки боз дар ноҳияи Данғара. ин Данғара беҳад пешрафт естае. рӯз то рӯз бениҳоят хонаҳои зиёд қабул кардем аз Данғара. фақат ноҳияи Данғара тарафҳои Лолазор. ҳамин касе ки хона роӣ мекунад бачаҳо хоҳишай ҳаматон маълумотро пурра роӣ кунед то растатона нависонед. то кадом растара нависонед роӣ кунед ки шуби мардум тамошо мекунанд бо мо дар занг мезананд ки маълумот пурра роӣ намекунед. 150,000 сум 6 комната 8 сотиқ замин масоҳат қишлоқи Лолазор деҳаи Чаманроҳ бо муомилаи хубам дора. иншоаллоҳ савдои хуб мекунем меган. хонара десем бардор азиз 150,000 у тарафаш ошхона анҷомхона баня дигарош пони бардоштагӣ баракӣ агароти калон дорад 8 сотиқ замин масоҳат хона бо лои бардоштагӣ гарени гарми хушо мешавад вақти гармида сарқини зурай бачо қайбу мефаҳмед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод деҳаи Дова 175,000 сомонӣ нарх дидесен хонара чихел ремонт кардан ҳадма як зараги мафиги маълумай 3 комната 4 сотиқ замин масоҳат дорад. чиро бачаҳо мегӯянд ки мақсад шумо чихел гап мезанед бурро не ами мо блогери халқи мо ки мардуми ки халқи мо тамошо мекунанд моро давлатҳои Европа тамошо намекунанд ку бачаҳо чихел фаҳмидед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод деҳаи Дова 4 сотиқ замин срочно фурӯхта мешавад. документош 100% алишам мешавад. варианти алишира худотон бардор азиз пешниҳод кунед. мошин дорен хона дорен замин дорен хулласи гап рақамои 370206 низада занг занед нашоти хона нархаш нашоти алишавиям муроҷиат бикунед бардор азиз. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. шаҳри Хуҷанд 150,000 сомонӣ 2 комната квартира соколни этаждай 65 метри квадратӣ 8 микрорайон маҳаллаи 8 мақсад хонаи истиқоматӣ дар маҳаллаи 8 фурӯхта мешавад. дом сохтмонаш буд шудагӣ фасаддошам задагӣ хона соколида ва на ҳоҷатхона алоҳида уже ремонта сар када мешавад. касе мехарад хулласи гап ба хости дили худаш ремонташ мекунад. ҳамин хел ҳолат 150,000 фурӯхта мешавад. квартирахаро марамат кунед занг бизанед бигиред. бачаҳои Хуҷанд дар онҷо бошен лайкотона занедтон акоҷонов. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рудакӣ Ленинград меган мумкин повороти Ленинграда 550,000 сомонӣ 4 комната 2 сотиқ замин масоҳат 2 сотиқ 4 дар хона 1 подвали калон кухни отдельни дар ҳавлӣ. ҳамин хел хулас бачаҳо занг занед масъала кунед. хулас дига муомила кунед нашоти ҳар як хонае ки рекламаш кардастем рақамҳои худошонро занг бизанед маслиҳат кунед маслиҳатҳоро бипазонед баъд барен бибинед махуб боша бигиред. дӯстон азиз ои диги хона ами рақамҳои ахираш 941 да занг мезанед масъала бигиред. хонаро беҳад ремонти зур кардаgan нигоҳ кунед чӣ хелай
این کلیدو بی دم بگی. کلون فسان 2 سوتیق 4 کمنته دیوانای زور ремонтои хона фасон абои зурзадагӣ муроҷиат кунед масъалаи азоми канали савдовӣ. мегзарем ба 14-ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдаки деҳаи тоҷикобод бачаҳои тоҷикобод гӯш кунак 250 000 сомонӣ ҳастен ҳаминҷа бачаҳои тоҷикобод нависен ки ҳаминҷа ҳастем муфаҳмем ки ҳастан бачаҳо 250 000 сом 4 комната 2 сотиқ замин масоҳат. рақамони 31 51 76 06. павороти Ленинград 6 километр масофа ҳаста мега ҳамин хонаву павороти Ленинград хулас. подвали 7 ба 4 дарвозаи оҳанӣ об ва светаш доимӣ. дар назди хона масҷид мактаб 2 духтурхона аптека қарор дорад. сохтмон бо хишти пухта аст. ба назди хона 3 маршрутка мегузарад. муроҷиат кунед бачаҳо. лайкҳоро бизанед, навора бо диққат тамошо ка бошед. агар хонае ки маъқулай барем бихарен хай навораро фақат жак бачаҳо азиз.